Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Наворо сар кардем аз молбозори ноҳияи Калхозобод, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Аз гови швед сар кардем, гови шведи калон, беҳад гови калон аст. 50 рӯз шуда буқамондагиша. Қадиш чени қадимаи. Нархш 50,000 сомонӣ муомила дорад. Бародаро дуюм гусалашта буқа рафтагия 50 рӯза. Ва фикрам ки ширам дорад. Нархи навош 50,000 сомонӣ боз муомила дорад. Аз ханони соҳиби мол то 40,000 сомона бозор кардааст. Сози бародаро ина говҳои ангус омадааст. Сета буғузнеш бо очабача. Не гуноҷинчаша. Гуноҷинчара тоқа 16. И очабачара чанд гуфти ака? Очабача я? Адельня? Гуноҷин. И бачаш набуда. Ин сеташ буғузай бародаро. Хоб не диташ ятаи гусала кадага, манаиш якум гусалагишта буғуз. Ҳамаш ҳамиё 5 моҳ 6 моҳ бозан. Ози ҳамаша гуфта буд, ёдум биромад. Аниқа кадомиш 5 моҳ, кадомиш 6 моҳ. Ёдум биромад. Хулас ҳами ба фикрам инаиш 6 моҳ бозан, инаиш 5 моҳ я. Инаи гуноҷина якта. И отдельная очабача набуда. Озбо мегирем агустин. Ана гуноҷинча. Каси молу ангус кадани боша, нархошира 16 мега гуноҷина муомила дора. Хоб инаи буғузое ки 5 моҳ 6 моҳ буғуз 20,000 гуфт муомила дора бо 20,000 муомила дора. Бародаро бозор 20,000 20,500 кардеста. И 22 таи буда нархошам. 22 таи гуфтеста. Хоб 20,000 20,500 бозор кардеста буда бародаро. Камтар хато гуфтем нарша. Гуноҷинчара чанд кадака? Не гуноҷинчара бародаро 16,000 гуфтеста, 13,000 када. То 13 бозор кадага ҳозирашта надодааст бародаро. Каси моли ангус кадания ина марҳамат. бародаро савдо шид гови гусаладори тарғел. Гусалаш мода 14,000 сомонӣ савдо шид. Ина сомоша ҳисоб дорам бародаро. 14,000 ровна савдо шидааст. Аз суханони соҳиби мол. Мана чочуш. Ҳамин расчоти 3-4 литра гирифта мегирем. Иншоалло метия 3-4 кунҷора битем то 5 тара мумкин бития. Саҳар бега. 14,000 сомонӣ. Нархи созай ба фикри ма. Ё фикротона нависен дар комментарияҳо. Савдо шид бародаро гови гусаладори алла. Чива? Бача тугрия. 22,000 савдо шида гусалаш гуноҷинча. Яма буғуз бо буқа рафтагия. Ширша чанқа гуфт? Ширша чанқа гуфт? Шир 4 литр шир гарант. 4 литр саҳар бега гарант. Гусалаш хеле калон шидагия. Ана гови тоза ки хушру. 22,000 сомонӣ. Не акам ҷои серклен рафтест. Озам хел гуфтест. Ма мерам ба ҷои серклен мерам гуфт. Гошагири ҷои серклен рафт. 22,000 сомонӣ савдо шид бародаро. Фикротона дар комментариё бинависен. Ва фикрам ки ба нарх навои ҳозира арзанда аст. Яма буқа рафтагия дабарш гуноҷинча дора хеле калон шидагӣ саҳар бега 4 та ширда гаранти додагия. бародаро савдо шид ятаи дига гови буғузи ёш барои молкунӣ 5 моҳ буғуз бародаро. Штам гови штам дора. Мумкин ки аз Қирғизистон омада боша. Бо ягон чи ани гуфта наметонем. 20,500 сомонӣ гови буғуз савдо шидагия 5 моҳ 2500.
Ирабо барои фурӯш гирифтааст бародарон. Раяте дига гови гусаладори ёш бародарон, гусалаш мода. Нархаш 18000 сомонӣ, саҳар бега 4 та 5 та шир дорад. Бозор то 16000 сомонира нарх кардаистам. Ана бародарон чочош кам яра шида будааст. Ай табобат мекунем. Агов ай қафош. Наи гусалаш. Гусалаш хеле бақуввати хушрӯи соза. Маъмур Азия. Савдо шудеста якта гови гусаладор, гусалаш хуножинча. Чочош калон хушрӯ. Суту қанча бана? Ана чочош. Хоб ширша намедонам. Мега як аста фрухтеста. Яъни 5-6 та аста мега. Вали бому. 16000 сомонӣ бозор кардаиста бародаро, соҳибаш 17000 боша бите гуфта. 16000 надодаиста озирашта. Гови ёша. Дим гусала. Бародаро савдо шудай гови гусаладори ала. Ям мами гибритай, гусалаш ҳам гибритай. 24300 сомонӣ. Қати гусалаша. Шириш чанд қаяка? Шириш 10 литр саҳар бега соҳибаш гаранти дода фрухтагӣ ай. Якм гусалаш, манаи гусалаша. Гусалаш семитал рафтега. Якнем. Гуножинча ая? Модай гусалаш. 24300. Ба фикрам ки арзанда ай. Очаш гибритай, бачишам боз ай семитал монда будай. Хеле ба семитал монандӣ дора бародаро. Хеле устухоношам ғавси хушрӯ ай. Нархи буқода гузаштем бародаро. Савдо шидагай. Буқаи Қашқа. Свети бур пародаш хушрӯ ай. 15000 сомонӣ. Ҳози барака шуд бе тарозу. Зинда ба зинда. 15500. Марама. Ина як дигар буқаи средни, буқаи подписчика будааст бародаро. Хоб ина. Не бародаро, хоҳишкард подписчика будааст. 15000 сомонӣ муомила дорад. То 13000 сомонира бозор кардаиста бародаро. Килага нечи со'rayapti килага? Kilagami 40 so'rayapti. Xo'p, kilovarkash 46-47 прсидеста бародаро. Вазни зиндаш. Савдо шид дутта буқа барои бастан. 24500 сомонӣ. 12250. Бе тарозу бародаро. 24500 ҳар ду шиаҷия шидаги. Най на буқаи подписчико савдо шуда. 390 кило промодагай 48 а? 48 савдо шудагай болошта бо 100 сомӣ дига додагай. Баъди савдо шуданам. Ай 390 килоай 48 мезанен бо 100 сомӣ дига хуш мекунен да болош. Нархиш меброя бародар. Оз нархшам гуфту чанд харидаги? Чанд гуфти? 18820 сомонӣ додагай. Айда дига нархи аниқ нест. Нами қай савдо шудаги боша ина хабар кунем, мо видео кунем, мардум бифаҳманд. Нархҳои аниқ бисёр каста чида қизиқ ай. Дора ина ангуси буғузе ки нав сиёмка карда будем, сета буд. Сета калону, якта гуножинча буд, ҳамира якта шоли ягонта зоидаги нест, якм гусалашта 6 моҳ буғуз савдо шудаги 19700. 19700 сомонӣ. 19700 гана. Рои ангус.
ина нархи буқои средни бисёр кас мепурсад буқои средни 9,500 муомила дора бародаро буқои харобак барои бастан то 8,5 бозор кадеста савдои буқачаҳои карпат рафтеста бародаро чутта буқачаи карпат ҳар душам ира 83 кадай ира 93 9300 ира 8300 бозор кардаиста бародаро ҳар душам буқачаи хушрӯи соза савдо шид баррачо 850 4 та барра барои ширӣ ҳамаш нара ҳамаша ҳамаш муда будааст 850 рафт мана яка барра фурухтестай на барра уш бародаро 1000 сӯми муомила дора якташ мода будай дигаш кушхорча якта мода дигарош нарам бародаро 1000 сӯми муомила дора 800 бозор ҳамаша якҷоя на 6 тарам якҷоя пурсидеста нархи баррачо иҷа дутта бузғола будай боло 350 арзон мешавад 250 пурсидеста бозор мода будааст ме барои ширӣ дутта ба майда майда барача ҳазору сесади майдош 2000 не калонош бародаро ина май сета 1300 нош 2000 муомила дора муомила хушрӯ дора бародаро ина баррои калон калон ё нару мода аралашан ё нараам якта мода буда дигарош нар бародаро 2000 муомила доранд 1700 1750 1800 рафтеста бародаро амрош нигоҳ карда ба ҳолати мов барои хушрӯ ба зеб бародаро навора дар ҳамҷа ҷамъбаст мекунем ҳамаи намуди моларо навор кардем ба қадри имкон касе дар канал меҳмон аст ҳатман ба канал обуна шавем фикротона дар комментариҳо бинависен касе до ҳамҷаша тамошо кард рақами 55 дар комментариҳо бинависен иншоалло пага молбозори ҳоҷи шариф меброяд шаҳри бохтар